баланд шудани мафҳуми он дар ҷомеа ва ғанӣ шудани маънавиёти мардум мусоидат намуд. дар дораи қадрдонӣ нисбат ба намояндагони илму адаби миллат муассисаи таҳсилоти нунаи умумии рақами 8 ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе ба номи Бозор Собир гузошта шуд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, адибону шоирон, омӯзгорону хонандагони муассисаи таълимӣ ва ҳаводорони эҷодиёти шоир ин иқдому намунаи асосии қадрдонии ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти шаҳри душанбе нисбат ба илму маънавиёт арзёбӣ карданд. дар ин рӯз дар пойтахти мамлакат таҳти унвони шоиру шеъри агар ҳаст бо мақсади гиромидошти хотираи шоири халқии Тоҷикистон Бозор Собир маҳфили адабӣ баргузор гардид. иброз гардид ки Бозор Собир шоири забардасту мумтози тоҷик буда шеърҳои Тоҷикистон, забони модарӣ, Аҳмадидонӣ, Айнӣ, шоиру шеъри агар ҳаст, теғи сино ва бисёр шеърҳои дигар бо нигоҳи тозаву амиқ, эҳсоси шоирӣ ва меҳри ватандӯстию ҷасорати шаҳрвандӣ эҷод шудааст ва саҳифаҳои пурифтихори таърихии миллатро бозгӯ намуда дар тарбияи наслҳои гуногун дар рӯҳияи худогоҳию худшиносӣ ва завқи суханфаҳмию шеърдонӣ нақши назаррас дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони илму адаби миллатро пайваста қадрдонию дастгирӣ мекунад ки ин ба рушди маънавиёт, ҳифзи хотираи таърихии аҷдодон ва муаррифии чеҳраҳои мондагори миллат мусоидат мекунад. шоири номвору ватансарои тоҷик Бозор Собир хатмкардаи факултати таъриху филологияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз рӯи ихтисоси забон ва адабиёти тоҷик мебошад. баъди хатми донишгоҳ дар яке аз кишварҳои хориҷ ба ҳайси тарҷумон фаъолият намуд. сипас мудирии шуъбаҳои назми рӯзномаи Маориф ва Маданият ва маҷаллаи Садои Шарқ солҳои зиёде мушовири назми Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон шуда кор кардааст. фаъолияти эҷодии шоири шинохта Бозор Собир аввали солҳои 60 оғоз ёфта. солҳои 70 садаи гузашта чун шоири шеърҳои ватандӯстона ва лирик шӯҳрат ёфт. 4 сентябри соли 2014 ба муносибати 22-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шоири маҳбуби халқи тоҷик Бозор Собир ордени Ситораи Президенти Тоҷикистон дараҷаи 3-ро тақдим намуданд. шоири тавонои тоҷик Бозор Собир дар шеърҳояш пайваста ватандӯстӣ, гиромидоштани забони модарӣ, таъриху тамаддуни миллати тоҷикро тарғиб менамуд. ашъори устод Бозор Собир ҳамавақт диққату таваҷҷӯҳи адабиётшиносону мунаққидонро ҷалб карда, аксари онҳо эҷодиёти ӯро қадр мекунанд ва ҳамеша баҳои баланд медиҳанд. чун шоири забардасту мумтоз ном баровардани Бозор Собир натиҷаи заҳмати бисёрсолаи шоир дар такоммулу ташаккули пешаи интихоб карда мебошад. симои шоиронаи ӯ ҳамеша равшан ва дар миёни ҳамкаламонаш нотакрор аст. шеъри Бозор Собир ифодагари афкору эҳсоси бедортарин афроди ҷомеаи мо буд, ҳаст ва мемонад. дар идомаи маҳфил муҳаққиқон дар боби шинохти шеъри Бозор Собир ва хотироташ бо ӯ андешаронӣ намуда иброз доштанд ки Бозор Собир аз ибтидои солҳои 70 садаи 20 то соли 2013 17 маҷмӯаи ашъори худро мунташир намуда пешкаши хонандагон кардааст. тавре муҳаққиқону суханшиносон зикр карданд шеърҳои Тоҷикистон, забони модарӣ, Бухоро, Аҳмади Дониш, Айнӣ, шоиру шеъри агар ҳаст, Девори Бухоро, теғи сино ва бисёр шеърҳои дигараш бо нигоҳи тозаву амиқ, ваҷду эҳсоси шоирӣ ва меҳри ватандорию ҷасорати шаҳрвандӣ эҷод шуда саҳифаҳои пурифтихору фоҷиавии таърихии миллати моро бозгӯ карданд ва дар тарбияи наслҳои гуногуни хонандагон дар роҳи худогоҳию худшиносӣ ва парвариши завқи суханфаҳмию шеърдонии онҳо мусоидат намудааст. маҳз сиёсати фарҳангдӯстонаи пешрои миллат, ғамхорӣ ва аҷргузориҳояш ба илму адаб ва фарзандони эҷодкори миллат буд ки шоири номдори тоҷик Бозор Собир баъд аз солҳои зиёди зиндагӣ дар Амрико ба ватан баргардонда шуд.